баъден торговаи сессияи навбатӣ дар рӯзи шанбе, яъне мо барои шумо мекунам ва ҳамчунин точка входума мефаҳмонам. Барои чӣ поён, барои чӣ боло, ҳамаи чизҳоро ҳаматонда мефаҳмонам. Пас арза мекунам аз шумо чӣ видеода лайк бимонед бародаро, комментарияда обязательно мнение худтонро бинависен и очень важное ва ошибкои маро метавонед исправить кунед. Шанбе получается ягон сделка кардагӣ нестем ва изначально депозит мерем 1% баланс. Так что якам парае ки ман ҳастам биҳайди ценаи OTC ман ҳамиҷа боло дуромаданӣ будам ба сабаби ки мақсад гап задем ҳамон сабаб успеҳ накардем ҳеҷ гап не. Барои чӣ боло дуромаданӣ будам? Правильно? Просто бифаҳмонам. Точка сопротивления максимум мо буд ва ценаи мо чикор кард, ҳаракат кард, ҳамин линияро кассатсия кард ва дани ситуатсияда паддержкаи ден чӣ хеле ки мебинем. Агар ихе нигоҳ кунем сопротивление максимум. Барои ҳамин айми зона боло дуромадан можно буд ва плюси худона гирифтанам можно буд. Дер намекардем, мо айнеҷа медуромадем уже даҷа плюсмона мегирифтем ва чӣ хеле ки мебинем ситуатсия разворот шуд ва дар ҳамин ситуатсия ман чикор мекунам и ва первый очередь восходящий тренде, правильно? Дар ҳаминҷа 1 минут бестием штупи. Хайр дидесен зигзаг восходящий тренде ва бояд мо ин точка зонаи торговлимона биёвем. Дим точкаро отмет мекунем ва ждат мекунем. Парамона максималка монда учай. Ҷа стремиться к этой ценаи инеи коридор биёяд ва ҳамчунин дар 5 минута мебинем ки линияи мо ҳолиам яъне восходящее чӣ хеле ки мебинем, бале восходящий тренде дар иҷа разворот дар назар дорем, аи точка поён дуромада метавонистем. Масъалаи гап ждат мекунем бародаро, чикор мекунем? Дар ҳаминҷа ман 2 дақиқа боло медурам, иҷода бояд цена камтарак задержка шава. Гирифт нагирифт, интернет часпид, чӣ коре кард? Ҳамача чикор кардӣ? Гирифт так боша ё ки не? Вау. Талхам кафе бо гуфтам нагирифт чӣ? Ценаи мо иҷа пробит карда метавона, яъне инеи коридорам фуромада метавона. Барои ҳамон ман зарани точка вход намудам. Чӣ хеле ки мебинем якам бор линияи моро кассатсия кардаге ва развороти тарафи ки ҷуштаге боло, яъне айҷа метавонад дим боро биё кассатсия кунам, боки ҷо меравад тарафи боло. Правильно? Гапои маро фаҳмидистен. Лекин тенадиден восходящий тренде мо бояд анализи чӣ хеле кунем тарафи юго-запад, яъне боло. Ва якум сделкамо чӣ мекунем? Ждат мекунем. Имрӯз ҳама OTC-ай бисёре фикр мекунанд ки дар OTC пул кор кардан намешавад. Мақсади гап ман шуморо як чӣ мегӯям, будроин любой трейдера бинен дар OTC почти кор мекунанд. Рӯзи шанбе якшанбе чикор кунем? Мақсади гап постараться кунем OTC рынок, яъне волатильность буданаш бисёртаре, чем реальный рынок. Барои ҳамон чикор кардем? Якам плюс монад, 35 секунди дигаш монда. Ждат мекунем, мегирем ва қафои ягон парайга мешавем. Хай дани время ман ягон парайга бурам ва дар ҷои ситуатсияро мо наблюдат мекунем дар AUD-CAD OTC. Яъне локальный уже поддержкамон будаге ва максимальный поддержкамон цена и локальныйро пробой кард ки ҷо омад тарафи поён омад. Дар иҷа 1 дақиқа боло дуромадан можно? Можно. Биёем нози и сделкамонро бинем бигзара. Баъд дальчи қасават мекунем. Сделкамон гузашт, плюси худона гирифтем. Дар иҷа чикор кард? Линиямон получается инеи коридор бура дуромад. Инеиро обновит кард цена. Аимҷа 1 дақиқа ждат мекунам ман. 1 дақиқа ждат мекунам. Тарафи боло медурам. Поён пробой шуда метавона, инеи коридорро омада метавона, обновит карда метавона. Мақсади гап дар инҷа дидем разворот шудаги. Ҳамин сабаб ман дуромадам боло ва ждат мекунем. Агар инеи коридори ман биёяд цена, мақсади гап бо ай коридор ман 3 дақиқа вибраш мекунам, тарафи боло медурам, бо дальчи мерем ягон параи дигада сделка кардан мегирем, то сделкамон гузаштана, яъне ба шарте ки инеи коридор биёяд. Дар иҷа дани ситуатсия дар нисходящий трендай бояд мо айни точка медуромадем
мақсад тарафи поён. Вақте ки уже локальни паддержка мондай, мо постараться мекунем отбит мекунем тарафи ҷо боло ва чӣ хеле ки мебинем 2 секунди свеча мондагӣ гепи поён шавад, тамом. Сделкаи мо намегзара. Ҳамин дақиқа ҳолада 1-2-3 дақиқа мекунем. 5 минутамона як бор аҳамият метаем. Чанд минуташ мондай? 2 минуташ мондай. Правильно, нисходящий тренд. Вау. Плотный нисходящий тренд рафтагӣ, лекин ҳамин линия қапидагӣ ценера. Барои ҳамин ман чӣ кор мекунам? 3 дақиқа тарафи боло медурам $200 ва мерем. Қафои дига гап кормон мешем. Ауде чеф восходящий тренд 1 дақиқа вақта интихоб карда. И ҳолада инҷа чӣ гап шуд? Тарафи боло уже обновит кардесай намешавад. Постараться кунем як парада набистем. Парои мақсади гап табдилтон наёфтем, баъд сделка кунем. Инҷа сигнал успед накардем. Можно е, лекин ми метавонем чӣ кор кунем? Локальни поддержкаша обновит кунем. Ба инҷа омадан можно уже чӣ кор мекунем? Як баробар зиёд мекунам. Камтар ждат тарафи боло. Тамом. Пробой калидор течение ҳамин қадар минут нашудагиай. Барои ҳама тарафи боло гирифтам. Старт мекунем. Пробой меша ёки ложный. Ва инҷа да ваймон гузаштесай. Евро рубл чӣ хеле ки мебинем. Чӣ гап шуд? Пробой шудагиай. Дани ситуатсияда ҳозир 5 минутара нигоҳ мекунем мо. Та инҷа можно як бор дига ин инҷа боло дуромадана. Мақсади гап хуб ждат кунем. Ушсос дорем. Ауде каду тест чӣ гап шуд? 1 минути свечамон мондай. Евро рубл мо нагзашт. Евро рубл мо нагзашт. Инаи дим сделкаи евро рубл якам гира 100 гирифтем. Бо наиш гузашт. Получается мо плюс даем. По итогу чӣ кор кардем мо? 100 мон гузашт. Правильно? 200 мон нагзашт. 300 мон гузашт. Яъне ира покриват кард ва дани время бо 200 дига дорем ки дани время плюс рафтестан. Мақсади гап. Анака дальнейшем шак. Бо валюта ёфтан дар кораи пара. Дар видео ман ягон кас ягон чи доказат кардани нестам. Мақсади гап. Ягон $1000 кор кунам, видео короткирам шавад, басай. Мақсади гап. Ва ман вақте ки як цел мебонам, ҳамеша Аллоҳ маро ба ӯ цел мебара мерасонад. Дар ҷа разворот шуданаш мумкин е? Конечно мумкин е. Барои чӣ? Яъне локальни точка поддержкаи мо ва дар ҳамин ситуатсия дақа поён омадан мумкин е хатогӣ кардам ман. Барои чӣ? Инаи пула кам накардам. Фаҳмо? баъди ҳар як амхелии разворотҳо локальни точкаҳоша обновит мекунам. Ин чиза ман худам прекрасно медонам. Получается 100 мон гузашт, бо 100 дига мон гузашт ва дани ситуатсияда 1 минутада мерем мебинем чӣ гапай. Анака инҷа дагон бо поён дуромадан дар кора. Мақсади гап локальни точкаша обновит кард ва штат мекунем. Дар инҷа чӣ хеле ки мо мебинем нисходящий тренд рафтагӣ, дани ҳолада образоваться кардесай, яъне восходящий тренд. Ждат мекунем максимум мо дани калидор аямҷа ценамон разворот шудагӣ буд. Яъне агар ки инаи получается якам гимон и так намегзара, дтагамон нагзара, уже мо дагони чанд даем? $1800. Барои ҳамин ждат мекунем результатча бояд откат бутаи. ҳашт секунд мондагӣ. Ва чӣ хеле ки мебинем вақти мо ба фикри ман намераса уже дар ин ситуатсия нагузарда, мо дагони 1800 даем. Нигоҳ кунед, ҳамин свеча оз инҷа меояд. Бояд биёяд. Камтар ждатш мекунем.
максимум ҳамиҷае, яъне айҷа рафта натонистесте боло. Анака тен шуд, правильно? Я daqiqa поён ромадан можно? Можно камтар ждать канал дар тамом. Ва 5 минутаро мебинем объем. Ҳама вақт объем чизи важнее. Кам бодроин объема нигоҳ кунед. Яъне барои чӣ объем важнее? Например, парае ки бисёр тен дора, значит дар у пара последни секундҳои свечода фақат чӣ гап мешавад? Тен мешавад. Барои ҳамин мо бояд позициямонро улучшат кунем ва ҷои конкретне будорем. Перед последни свечамон откат додагие, ина чӣ хеле ки хитон дидестен, ва свечаи 5 минутаи навмона 2 минута 15 секундш мондагие. Ами свечамон получается тен дода метона бо. Лекин гап да чие? Правилни даромадан точка вход. Агар точка входи мо неправилен бошад, значит минути мо 1 минута монда намерасад. Барои чӣ ки 5 минутаи моро 1 минута 50 секундш мондагие. Фаҳмо? Ина чӣ хеле ки мебинем мо плюсмона гирифтем ва дани ситуация дани вайда ман уже $1000 паидеви бояд кор кардагӣ бошам. Хай боз мебинем чӣ гап шудагӣ. $548 минус нишон десай. В итоге мо чӣ кардем? Якам сделкамон гузашт, дигимошон нагузашт, ошибка инаёш гузашт ва инаиш нагузашт. Общий чанд сделка айдаҷа? Да, уже 9 нишон десай, лекин ай 9 зиёдае. 10 правильно. 10-мон обновить шудагӣ нест. 10-мон обновить мешавад ва понятное дело мешавад чанд сум кор кардем. Ва дар ҷа чӣ хеле ки мебинем ҳолиам ҳамин линиямон саппорт додестай 1 минута да мефурем. Сразу ҷош да мебинем пробой шуд? Не. Пробой коридора нашуд. Ва уже ман дар ҷа сделка даромаданда бояд точкаомо айсар монам. Яъне восходящий трендай свеча инаи угол биёяд, значит баъд боло даромадан можно. Яъне ҳозир бестен я бор мо бидем плюси чандама. Дар ин положение не, ақаллан инеҷа буфурӯя, ин линия. Хай зарани медорам, ҳеҷ гап надорам. Ошибка мекунем, ошибкаро ки исправить мекунем худмон. Намешавад обновидан пакет, в общем, последнее время обновидан мекунем. Ягон валюта дига рафтан дар кораи. Дар ҷа чӣ гап шуд? Разворот шуд. Яъне ҳозир максимални точкаи мо дар ҷои 1 минут дестен. Получается пробой ҳаст ҳаминҷа ё нест, правильно? Бисёр ҳолатода отсда ложный пробой метаҳам. Барои ҳамон ман чӣ кор мекунам? Як бор зуд мекунам, 1 daqiqa поён медорам. Ва евроҷпваймон чӣ хеле ки мебинем боло тарафи гуфтагимон гузашт рафта, лекин ошибка кардем. Барои чӣ? Барои ки ира яъне дагон кардем, правильно? Тепер чӣ кор мекунем? 600 мекунем ва дар инҷа чӣ хеле ки мебинем мо пробой шуд. Правильно? Пробой зона коридора шудагие, лекин ҳолиам чӣ гапай? Нисходящий трендай 4 daqiqa интихоб карда, 4 daqiqa зиёди баде ба фикри ман 2 daqiqa тарафи поён медорам. Ва агар инеҷа биёяд, бо айҷа ман киҷо медорам 3 daqiqa бо тарафи поён медорам. Я направление фақат поён. Пас нисходящий тренд точнее. Ва мо бояд киҷо сделка кунем? Тарафи поён сделка кунем. Яъне по тренду. Ва мебинем инҷа итогмон чӣ гап шуд? Сделкаи моро обновид кард ё не? $1108 плюс даем, ҳозир 18 минус даем уже. Барои чӣ? Барои чӣ ки ин надод ки мо обновид кунем. Сделкаи моро обновид накард, яъне баъди и гузашт, ҳозир минуси получается 900, ҳозир плюси 300 даем. И сделкамон нагузара 300 плюс даем.
ва да ҳамин валюта пара ман бо чӣ кор мекунам камтар ждатш мекунам бо поён медорам тамом яъне разворот трендаш дагӣ бошад дига ман дар инҷа поёнро омадан смисла намебинам мақсади гап анами точкада уже ман 2 дақиқа даромадам барои чи 2 дақиқа 3 дақиқа не барое ки свечаи 5 минутамона уже хича 3 дақиқа мондагӣ буд ва последни секундтажа метавонад чӣ кор кунад пробой верхни шава лекин ошибкаи ман медонед дар чи аст ман шуморо мегум ман во первых очередь ждат накардам нагзаштани инаи сделкара ва пеш аз сделка даромадан шуморо гуфтам ки мақсад агар биёя инаи зонада бирасам ман боз сделка намедорам итак ошибкаи ман ҳозир агар инаи бигзара значит ман плюс даем итак лекин инаи дагони дингимам плюс даем мақсади гап ду тарафа плюс даем лекин шумо накунед ин хатоиро агар ки шумо бидонед ки ценатон яъне максимални уровнитона кассатсия кардан метавонад яъне шумо айбайн даромаден медонед ки вай кассатсия вая кардан метавонад яъне чӣ кор мекунед айҷа даромаден як баробар зиёд мекунед айҷо медоред ай максимумтон медоред яъне айҷои мондагитон фақат як направление анализ кунед ин хели 6 дила 800 дила шудан дар кор нестед дар идрон фаҳмо яъне пробой дод лекин ман чӣ гуфта будам изначально отсда чӣ кор кардан мумкин аст ложный пробой бисёр метавад мақсади гап агар ки мо як минутада ай инаи точка боло медаромадем плюс мона мегирифтем лекин опаснее барои чи опаснее барои чи ки иҷода нисходящий трендай ту чӣ хел ай нисходящий тарафи боло медорӣ мақсади гап ту бояд постаратся кунӣ ки по тренду кор кунӣ ай боло тарафи поён фаҳмо вай сделкамо мегзара мо уже грандиозни плюс мона гирифтем бародаро видеоро дуру дароз кардан намехоҳам барои ҳамон чӣ гуфтанем мақсади гап ссилкаи телеграм-канали ман дар ютубам ҳастай ва дар описанияи ҳамин видеоро мепартомош ай шумо чӣ кор кардан дар кори медонед телеграм-каналда уҷада сигналҳои бесум ҳастай барои ҳамара бародаро ва аз кора постаратся мекунем ягон идеячаи зуд реализоватся кунем ва чӣ хеле ки мебинем ана агар ки ман 3 дақиқа мегирифтам уже камтарак опасни зона омадем барои ҳамон 2 дақиқада даромадам ва плюс мона гирифтем ба ҳамин ҳозир як проверкаш мекунем чанд сум плюс даем 1400 не мо зиёд плюс даем мо около 2000 ба фикри ман зиёдтар плюс даем барои чи ки дар ҷа мо плюси 1100 будем таёд доред минуси 300 мекунем оно 800 ва плюси ини қадарига мекунем камтар ждат мекунем апдейт бикуна ва чӣ хеле ки мебинем отездам чӣ кор кардан мешудай кор кардан мешудай ман ба гиҷот сделка кардам по тренду плюсома гирифтам барои ҳамин мақсади гап ҳар як одам чӣ хел бигӯм шумо дар ин трейдинг психология як чизи важное вақте ки диди ки не по твоему сценарию работает мақсад бояд бори ягон чӣ накунӣ на бори отс на бори реальни рынокаш ҳози ҳамин ман 100 бор мегуфтам ки трейдерои тоҷик боҳона мекунанд фақат мақсад ҳозир бисёриш исправит шудаанд фаҳмидед ҳамин гапҳои маро повтор мекунанд тамом ҳамин ха чиз лекин ман ягон хеле ба ёда бадӣ надорам бикунанам мақсади гап реальнира бигӯям ки мақсади гап чӣ хеле ҳастай ҳамон хел бародар например минус рафтем минус ягон каса намекуша кун ва соат 12:50 ман ҳамин рӯз шумода ҳамин видеоро яъне мепартом иҷод ба чӣ гапе 51% ай шумода як савол барои чи ҳамҷада инами линияро ма мондагием обязательно дар комментария видео бинависед мақсади гап обновить ча як сделка $1 мекунам обновить мешавад нигоҳ кунед да нагуфтам як сделка $1 мекунам обновить мешавад барои чӣ гуфтам $2556 плюс даем хай агар ин сделкамо нагзара значит $2555 плюс даем ин сделкара ждат кунем ё ки не мо бояд ай максимум медаромадем по идее хай майлиш ждат мекунем чӣ гап шуда пробой мешавад ё ки не ҳамада интереснее правильно ва иҷода объёмай боковой
Макаплини рафтестай чӣ хеле ки мо мебинем ва дар бан инаи свечаи чӣ монад 5 минута чӣ хеле ки гуфтум то 3 минуташ мондагӣ. Мақсад 1 дақиқаи мо нараса мо чӣ кор мекунем? Дар ҳамҷа бояд па идеи бо мо вақта зиёд карда гиҷо бидроем тарафи поён бидроем. Чӣ хеле ки мебинем дар ҷа спрос ганда зурай. Агар пробой шавад, значит инами свечаи 5 минутаи мо бояд чӣ гап шавад? Тенната. Яке як бора муга авён бигира тарафи Ҳиндустон бирава. Хеле сделкаи охирон мо ба фикри ман уже вряд ли мегзара. Барои чӣ ки як ҷо дуромадем, айнаҷа дуромадем ва дар инҷа чӣ хеле ки мебинем мегам ман пробой. Дар отез ложни пробой ганда бисёр мешавад ва ин чизода ман оха мақсад дига боварӣ надорум. Сделкамон гузашт $2555 плюсаем ва ҳамин торгови сессияи мо ба анҷом мерасад. Аз шумо обязательно лайк, подписаться кунед, колокольчик чӣ меган ҳавоя гирён кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.